اسفندیار سلام علیکم. तुम्हारा खुशवाक में शुनसी मैं मिसाक फायो आई बियूरिस водка бек तुम्हारा гушка як ошибка я дана миро қати ты шино шинана айнан пиши ты нам хи гнидо мана гавда дисе никто анмо мефами ары қырған бобро габза хабнак ки ман дуруз вақт дорам ман нав барои озодара ҳамо модари азиза навиштам ози паҳн мекунам ба тамоми ҷо ман ба қонуну қоидааш кор мекунам шакал бояд бахшиш бипурсад ай моддаи тоҷик ва ба ҷавобгарӣ кашида шавад ба қонуну қоидааш ранги дигар шаҳрвандо бояд дар ахбори викидӣ бояд мои шакалбека бинем исфандиёр водкабек барои қирған барои намедонам чӣ гуфтеса барои группа гуфтеса ман я ранг намуди группаи шумо безорам шумо ман қабул кардем ман сараза биромадам бубур ҳақиқата гап зад исфандиёр кӯшиш ки даҳани ман рӯй накард ба худо қасам мехӯрам айат то яра нақл мекунам ту медонӣ ки ман қонун берона мебурам но ҳақиқатам мебурам гнида тухмуторот мекунам ту бозӣ наҳақиқати